инсоне ки ай паган метро алматинский ҳиҷома гаймарид меёянд, яъне ки ай рӯзи 21 як таайнаи бурук падарка мешавад. Чиста ай тарафи канали Точ такси. Айн бурукҳо қариб 100 тай падарка. Чиқадар ки майкора десе 1500-1300 рублай, кадиме меёяд ҷоҳои мо скидка 1000 рублӣ любой намуд майка. Бурукҳо 1800 макасинорам ҳамчунин. Чиқадар ки айн баҳодорро мебинед, баҳодорро омадаган личени гаймарид. Личени гаймарид ном мекунем ба дорогои гиёҳӣ аз 3 соат то 8 соата. Ҳиҷома, фитобочка, массаж. Яке ай нишонаҳои гаймарид чая пешонӣ дар мекунад, вақти хоб рафтан нафаскашӣ қин мешава, гӯшот ғириб мезананд, як бӯи неприятӣ мебирояд. Инсоне ки ҳамин нишонаҳо дошта бошем, метавонед ба дили пир муроҷиат кунем. Ассалому алайкум дӯстон, бародарон азиз. Чиқадар ки мебинед бародари мо истироҳат дора. Фитобочка медонем ҳамагитон барои чия? Барои васпадани хиники бурдан, барои вазн хафтан, барои накои бадана гум кадан. Чиқадар айшениш бародар? Дамаш гирифтеса? Бачаҳго да чӣ гуфтани? Бачаҳкунам биен роҳат кинен охир. Чӣ чизи дорем васпадани хиники пиники. Биен бидроин дурнида бидроин мерем мезанем карочи бача мебояд. Ёфтиша, молодец. Марҳамат кунед бародари азиз. Фитобочка дамо, баъди фитобочка сенон массаж. Рушнои аппарат ва кунем, баъдан ҳиҷома мегирем. Фитобочка бировардем, душ кард, баъди душ сенон массаж кардем, баъди массаж банка задем, хун гирифтем. Машаалло беҳтарин хун шавармоисе ба гаймаритам кадаги бародар. Майда ина бромадесе гаймаритиш. Марҳамат кунед, бия иншалло мо дар хизмати ҳамаи шумо ҳастем. Дар Душанбе қарор дорем. Бозори Фарвонда. Инакай мо аз соати 7 бега омаде, соат 12 шам мешава. Анаира сабр тоқат меган, баъд результат меган. Ҳам хела сай кардем. Чӣ хеле сабук шуди охи ягон майда? Ин кадоме тамом хуб деса бошед, тамошо накунен. Инам чӣ хеле ки мебинен зардова. Ин соат има 7. Ами яка гаймари дош, ин рехтеса майда. Иншалло ки оянда ғамош наметелга. Садқаи баъзиёшам меён саросиман мегӯ ки ҳам кор бошам мегреза. Яким дараҷа мегӯянд ки саломатӣ бошад ба ҳамаш мешава. Вақти саломатӣ набошад, на занат мефурад, на зиндагӣ мефурад, на корат мефурад, на гапат мефурад. Ҳам хела сай каҷу. Марҳамат бия иншалло. Ҳамисин яка мо личени мекунем ба дорувои гиёҳӣ. Дар хизмати ҳама шумо ҳастем. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум дӯстон, бародарон. Иншалло ки ҳама каса хуб ҳастем. Бародарон, чӣ каре ки мебинед, мо ҷои хеле маълум кардагем. Марҳамат бия иншалло. ҳиҷома ҳастай, ба личени гаймарид ҳастай. Ина бародарон мо омадем дар хизмати бародарон. Ҳам гаймарид кардем бародарон, ҳам ҳиҷома. Марҳамат кунед, ҳамисин бародарон. Бия иншалло мо дар хизмати ҳама шумо ҳастем. Ина бародарон се намуд массаж кардагем. Рушнои аппарат ва кунед, баъдан панкош дадем, боз иншалло ки ҳиҷомаш мекунем. И бародарон гаймарид кардагем. Майда рафтеса. Марҳамат кунед, номро дар рӯи экран мебурам, муроҷиат кунед, мо дар хизмати ҳама шумо ҳастем. Чӣ хеле ки мебинед, ин бародарон омадагиянд дар ин пара хобон. Чӣ хеле бародаро? Соли охир? Бачаҳои ёжда чӣ гуфтани? Овозӣ кунанд, саҳар қайд бубуранд ё не? Баъд чӣ мешава оқибаташ? ҳоли шумо? ба ҳам хотир чӣ кор кардан дар кора? ҳазор раҳмат. Марҳамат бародари азиз, бия иншалло мо дар хизмати ҳамаи шумо ҳастем. Чӣ хеле ки мебинед медонед, ба дорувои гиёҳӣ тавобат карда мешавад. 3 соат то 5-6 соат давом мекунад, бе сӯзандару, бе оператсия, бе шуф кардан, бе шилан задан. Анетараш бе азоб. муроҷиат кунед, мо дар хизмати ҳамаи шумо ҳастем. Ин бародарон омадем. Ёнбош 2 соат шуд. Ёнбош кайсам мегум шумо ки обозӣ мекунед, мегӯянд не ҷо мумтебра, не мегум то таом нашаванд ягон ҷо намерем.